که بیند مرا گوید مهاجر، دیگر بیند مرا گوید مسافر. و تنهایی در این شهری غریبی شدم آخر بس رنجور و دلگیر. در اینجا گشتم پر درد و ارمان، نداره درد من داروی و در. ассалому алейкум дӯстони азиз, духтарон, умедворам ҳаматон хубу тансият ҳастед. хуш омадем ба канали Апай Дилия. духтарон, номи ман Зара. ман дар шаҳри Уфада зиндагӣ мекунам ва ба тариқаи почта қайдии наворда чизе ки шумо дидаистед ман доставка мекунам. ман муддати 5 сол мешавад ки ман интернет магазин дорам духтаро, ютуб канал дорам, ватсап группа дорам. шумо метавонед номерои маро сохранид кунед дар ватсапи ман, дар алоқа бироед, дар бигем кадоме хоҳиш дошта бошад дар группа дабавичон мекунем. дар группа яъне ҳар рӯз бигем мо дар оҷада кирта мепартоем, яъне чӣ хеле киртаҳо дар духтаро маъқул бошад заказ мекунанд ва бигем ба размерошон қайти маму через почта қайти ҳамаи шаҳрҳои Россия доставка дорем, равон мекунем. кроме Тоҷикистон духтаро, ҳамаи шаҳрҳои Россия бигем, фақат шаҳрҳои Россия доставка мекунем, кроме Тоҷикистон. яъне Тоҷикистон доставка надорем духтаро. ай рӯза навормона нигоҳ кунед духтаро, чӣ қадар киртаҳои хушрӯ дагем. арӯсона, туёна, вечерни, бениҳоят духтаро киртаҳо хушрӯаканд. дар давоми видео духтаро шумо ози мебинед двойкора, тройкора, беҳад киртаҳои хушрӯ ҳастанд духтаро. дар канали мо обуна шавед, обязательно полностью навора даромада дар канал гӯш кунед. мисол нарх навошона, размерошона ва фасони киртаҳоро ҳамаша ман бо дар ютуб канали худам фаҳмондагиам, яъне бо боли подробное видео кардагиам духтаро, ба овози зинда вақти видео карданамда бигем ҳамаша духтшона, качествашона ҳамаша гуфтагиам. нарх навошона бениҳоят бигем нарх навои хуб дастрас духтаро. обязательно даромада подписаться кунед дар канали мо, то ин ки қафо намоненаем хеле киртаҳои хушрӯак духтаро. чӣ хеле ки шумо дидаистен иҷода сета расветкаш ҳастай, дар миёнашон пояс ҳастай. и киртаҳо бабочка ном доранд духтаро, бениҳоят бигем хеле широки хушрӯ ҳастанд. хеле вайшон фасоношон, размерошон яъне ай 44 то 56 ҳам мешавад, 56, 54, 56 да мешавад духтаро. бениҳоят бигем ам хеле стилаш хушрӯ места. вайшон бабочка, вақте ки даста мебардори полни киртаам хеле бигем айбар боло мешавад, бениҳоят хушрӯ ай духтаро. баъдан духтаро айни хеле киртаҳои рамро овардагием, як сер, як донаи овардагием духтаро, ба хотире ки бисёриётон мегӯянд апа платьёи вечерни биёрен, апа платьёи бигем туёна биёрен. салому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали мо. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар саршави навор диден, хоҳаракмон Зара чанд сарсолши дар шаҳри Москва ҳастанд ва киртаҳои тоҷикӣ, киртаҳои бигем ки молои Турсия ҳастанд. качествошон да гап нест. ман дар шаҳри Москва будам, худам заказ кардагим. беҳад качествошон нағзай ва нархи дастрасам ҳастай. бигем дӯстони азиз, тамоми шаҳрҳои Россия доставка доранд. номерои рӯи экран додам нависен, тамоми шаҳрҳои Россия шумода доставка мекунанд. мо дар аэропорти душанбе додарма Москва бисёр кадистем. шавҳармам омадагиам фуромадагиан аз самолёт, ана якҷояҳози додарма гисел мекунем. вай аус омад, мо аис кати додарам омадем. бигем амиреси саҳар да гирифтем. туғри кардан, мисол чиқа меган, ярас хотшава гуфта хеле ресора пурсидем. амиреси саҳар да шавҳарам фуромадану додарам соатои 9:30 регистратсия доранд. дӯстони азиз, мо додарма гисел кардем. шукри худо шавҳарма гирифтем. бигем ки пешвоз гирифтем. кати биби Ҳанифа кӯдакҳо удиташ мактабда буд. ана ки тарафҳои хона рафтестем. дайдугарӣ сар мешад, тарафҳои хона мерем, бо тарафҳои қишлоқ мерем. инами хеле коруборо. хай дӯстони азиз, беҳад Тоҷикистон офтобаки хушрӯ. и видео камтарак пешина буд дӯстони азиз. беҳад гармияи ҳози бодаҳош беҳад нағз.
мо бигем чанд сари сол хай дар тарафҳои Москва баҳорро дидагӣ набудаем. инаҳози дар Тоҷикистон шукри худо баҳор беҳад хушрӯ. ана дӯстони азиз, бисёре мегӯянд шумо чӣ ба Москва намеоед, кай меоед? Дига омаданӣ нестем, ҳозирашта рафтаниам нестем, и дил нияти рафтанумам надорем. ина мехоҳад дӯстони азиз, Тоҷикистон беҳад боду ҳавош нағз. дӯстони азиз, аку мо дига дар хона намешинем. як рӯз дига ҳай модар мо рафтистем 82 хонаи ҳивармеҳмонӣ. кӯдако бо дар мактабан мо рафтистем. худмон то какати ки биби Ҳанифа ҳози куҷое бирем биби Ҳанифа ҳаст. як ҷо аку уже омӯхта шуда як ҷо равӣ раҳа кишидӣ тамом дига ӯам раҳакӣ мешавад. ягон ҷораи қариб дар пеши кӯдакон монда бирем ё тарафҳои қишлоқ тамом хавар шавад, тамом дига айдастию халосӣ нест. инам хай дӯстони азиз, кам кам хай шумодан навор кардем. барои чи видеоҳо нест, барое ки беҳад кору бормоҳӣ бисёр шудагиаст. чӣ хеле ки медонем вақти гармӣ бо ана чӣ хеле ки медонем бо дар пеш моҳи шарифи Рамазон аст. дӯстони азиз, омади моҳи шарифи Рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. дӯстони азиз, бигзор дар дил чӣ орзу ҳавасе дорем, ба орзу ҳавасотон бирасем. худованд бефарзандаро соҳиби фарзанди солиму солиҳа гардонад. худованд беморомона шифои комил битиҳад ва имонномона боз ҳам худованд мустаҳкам гардонад. аз дили мо ғуссаву бадбиниву кибру ҳамаи инора худованд аз дили мо дур кунад. хай худованд дуо мекунем ки ин моҳи бузург ба хубию ба тинҷӣ гузарад. барои ҳамин дӯстони азиз, морам ҳаракат кардастем то моҳи шарифи Рамазона хонаҳои қишлоқмона ремонт кунем, баъд дар як ҷо бистем. мисол дар офтоби гармӣ район бира бо ай район иҷа биё, ҳамин хел коромон кашокаши бад нашавад гуфтастем. хай мешавад, иншоаллоҳ ҳамаш мешавад. дӯстони азиз, бо навораҳои нағз дар пешай. хай дерам бирояд. бисёр одамое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд уже интернетҳои иҷара медонанд чӣ хел ҳаст нест. барои ҳамин видеомон кам кам дер мебирояд. хайнам хай дӯстони азиз, раҳмати калон ба ҳар яки шумо барои дастгириётон, барои суханҳои нектон. хай ҳастае байни суханҳои нек дам якта дутта комментарияҳои безеб. дӯстони азиз, ба хотири чӣ мо дар қишлоқ зиндагӣ кардастем. бисёриҳо мегӯянд ки мисол қишлоқтон об ки надорад, чӣ ба зиндагӣ мекунем, фурӯшен, ягон ҷои ободӣ гирен. бисёр ҳастае. мисол дар комментариҳоя меша беғарза комментария мақсад ҳамин мардуме ки мешиносанд якта нимташ ҳама хел меган. не ки дӯстони азиз, вақте ки хонаро ай қадим харидагиам бигем чанд сари сол пеш, ана бигем ҳамун солҳои пеш хисрам бигем пистакориву бодомкорӣ ҳамаша кардагиай. мумкин ки пеш 20-25 сол шудагиайда ҳамаша кордагиан худшон кардагиан. мо фақат даиҷа ҳамин хонамона рост кардем. тамом и хел бигем пиставу бодому ангуру ҳама иёра худораҳматӣ хисрам кардагиай. ба хотири чӣ мо и хонаро намефурӯшем? Ба хотири меҳнатҳои хисрам бигем ки ин қадар дар ҳавлӣ мо меҳнат кардагиан. ҳар як дарахте мисол мо мекорем, ранги вай фарзанди худмон нигоҳ бин мекунем, ура об метем, ура бехша меканем ки ҳамин сабз шава гуфта. мо фақат хонаву дар андохтагем. тамом ҳамаи ира чӣ хеле ки гуфтам хисрам кардагиай. худованд ҷошон ҷаннат шавад.
як комментарияи дигарам буд ки мақсад ёдоварӣ намекунед ахсиртон мо ҳар як дарахте ҳар як намози хондагимон дар ҳақшон дуо мекунем ки ин қадар баҳри мо меҳнатҳо кардан худованд ҷошон ҷаннат бошад. ҳозир полни забор гирифтагӣ ҳастанд. анами территорияе ки хонаҳои ҳамсоямона забор гирифтагӣ нестанд. дӯстони азиз, тобистон мо иҷа наёем намешавад. барои меоем ки мисол гову моли мардум ҳама пистора ҷазир накунад. анаи пистои ҳамисола чиндагӣ монад. ҳар як инсон мехоҳад ки молу маҳсулоти хуб ва сифатро истифода барад. хусусан бонувон ки зебогиро дӯст медоранд, ҳамеша таваҷҷӯҳ ба маводи ороишотии хубу бренду овозадор, ҳамчунин шампун, гел, дигар маҳсулотҳо доранд. молу маҳсулоти ширкати Фаберликро ба ҳар яки шумо тавсия медиҳам. сифати аъло, нархи дастрас. ҳамчунин бонувоне ки дар хона нишаста мехоҳанд маблағ ба даст биёранд, фурсати хуб аст барои осон ба даст овардани маблағ. шумо метавонед дар хона нишаста тариқи телефон фармоиш бигиред ва ба ин восита пул ба даст биёред. агар шумо аъзо нашида аз молу маҳсулоти ширкати Фаберлик харидорӣ кунед, пас инҷо рақам ва саҳифаи электронияшонро мегузорам. метавонед 26% молу маҳсулоти даркориятонро ба даст биёред. барор мехоҳам ба ҳар яки шумо.